омад вай раҳмон нурмуродов падари аввалин панҷгоникҳо дар тоҷикистон имрӯзҳо серташвиш аст. аксаран пушти дари таваллудхона аст ва аз ҳоли ҳамсару фарзандонаш хабардор мешавад. шом ба қубодиён ба манзиле бармегардад ки қарор аст 5 тифли навзодашро ҳам ба зудӣ он ҷо барад. аммо шароити ин хона нигаронаш кардааст. хона як духтар як писар дорам, отам очам бо апам оилашон кати зиндаги бо вазми ягон шароит ошхонаи чӣ барои чӣ надоштем вообще неста ё дани время нестам. ай тарафҳои ҳукумат чизи камтар ёрдам додану барои кӯдакон ояндаба чӣ нест. манзил нест, шароит бо мафшақи. раҳмон ва ҳамсараш фарзанди сеюми худро интизор буданд. аммо ташхиси ултрасадо 5 тифлро дар батни ҳамсараш нишон дод. як моҳа буд амнохаи шаҳри ту чиз узе гузаштем мисол гуфтан ки амихел бо роён кардан ки ҳам тарафҳои душанбе инҷа инҷа омада амихел насамдил амихел будам. мо сели хушанд будем бо хушанд шудем хайрон шудем якбора. раҳмон нурмуродов муҳоҷир аст, вале бо сабаби баста шудани марзҳо ҳудуди 1 сол мешавад ҷои кори муайяне надорад. ҳамсараш ҳам хонашин аст. мегӯяд бо як навъи зиндагии худро пеш мебурданд, аммо акнун ҳайронанд чӣ гуна ин 5 кӯдакро калон мекунанд. шароити дехаи мисол шумо маълум барои кӯдакон вообще шароити мо нест. мо умедворем ки аз ҷаноби олии ҷумҳурияи тоҷикистон аз роҳбари шаҳри душанбе ягон умедвор ҳастам ки ягон хона аз душанбе тия мисол квартира барои кӯдакон ояндаам кӯдакон нағз шава мисол айти мо ҳам ҳамин худа. то ин дам мақомоти маҳаллӣ дар вилояти хатлон ба хонаводаи панҷгоникҳо кӯмак карда ваъда доданд ки дар ҳавлии падарияшон ба онҳо хона месозанд. аммо ин оилаи ҷавон мегӯяд бузург кардани якбора 5 тифл дар шароити деҳа бо назардошти камбуди барқу гармӣ мушкил аст.